Salom. Salom. Zo'rozor Qadijon. Rahmat. Chibay qadar qadang? Diraq пробка будохи. Бигзарем, биёем. Бигзара, шумо ҷо дашинавез, ман кофетон меорам. Майли. ҷон, кофе горки мехоҳем ё молочный? И сурати та? Ҳо, сурати арӯси ман. Қати шуд ҷудо шудаги? Не, чипай ҷудо шудам? Шумо нестай командировка дай? ҷо, бо нади ки қати занакҳои шуддор отношения намекунӣ? Хо, отношения намекунам. То беақлӣ, шудори қати ман дӯст мешавӣ, маро хона даъват мекунӣ. хеле шуд шумо қатим нестай, ман тоқаям. Манро шумо вообще дига аҳамият наметаҳам. Ман шуморо дӯст медорам. Шояд ки шабу рӯз барои ту меҳнат мекунам, ту вафодориш намекунӣ. Ту мада вафодор мешавӣ гуфтанӣ. медонӣ чӣ? ҳама чиро даҳи дунё алиш карда мешавад. ба ҷуз зоти ҳаром. اونقدر شادی میخوام که بدم ادامه راه اونقدر غم که بده حال